нархи чиптаи қатора барои калонсолон 198 сомонӣ ва барои кӯдакон 2 маротиба арзонтар аст. 4 чипта барои калонсолон ва 12 чипта барои кӯдакон чанд сомонӣ мебошад? Яъне чӣ кор мекунем? Нархҳошон дода шудагӣ аст. Барои калонсолон нависем, барои калонсолон гӯем чанд сомонӣ? 198 сомонӣ. Ва барои кӯдакон чанд сомонӣ мегӯяд? Нархш додагӣ, лекин мегӯяд 2 маротиба арзонтар. Яъне 2 маротиба арзонтар чанд мешавад? 99 сомонӣ. Яъне ба 2 тақсим мекунем. сомон монам, инҷам сомон 99 сомонӣ мешавад. Ва дар охир чанд чипта фурӯхта шуд? Барои калонсолон 4 чипта ва барои кӯдакон 12 чипта фурӯхта шуд. Ва мегӯянд ки ҳамагӣ чанд сомонӣ сарф карда шуд. Яъне чӣ кор мекунем? 198 зарби 4 ҷамъи 99 зарби 12. Ҳамихе мекунем, ҷавобаш меборад. Лекин дар инҷо як чӣ гӯем роҳи осонтар ҳаст. Чӣ кор мекунем? Нигоҳ кунед. Агар диққат карда бошем, 2 чиптаи кӯдакон ба 1 чиптаи калонсол баробар аст. Яъне дар охир фикр карда метавонем ки 12 чиптаи кӯдакон ба 6 чиптаи хурдо баробар мешавад. Яъне 12 чиптаи кӯдакон, чипта барои кӯдакон баробар мешавад ба 6 чиптаи калонсолон. Фикр карда метавонем ки ҳамагӣ 10 чиптаи калонсол фурӯхта шуд ва инро чӣ кор мекунем? Ҷавобашро 198 сомонӣ зарби 10. Ин зарбро кардан осонтар аст албатта. Нигоҳ кунем, ҷавоб Б. Яъне шумо метавонед ино зарб кунед так ба так нависта, ё агар як бор дида тавонем зарб карда метавонед, ё ин ки дар инҷо зарб масалан 99 зарби 12 камтар мушкилтар, яъне кор карда мешавад. Нигоҳ кунед, вақте шумо ба ин гардонден, ба 10 гардонден, 10-ро ба ҳама рақамҳо зарб кардан осон. Фақат як дар охир 0 менависед, ҳамун ҷавоб мешавад. Яъне як роҳи осон буд. Яъне бо ҳар ду роҳ, ё инро ё бо дуюмро истифода бурда кор карда метавонед.